Liverpool, Jim, was the second goal, because it was an unforced error, as they would say in tennis. It was a corner kick that the goalkeeper and the centre half between them really should have done better. And so we have the first ever footballer from the Soviet Union to play in the English First Division, Alexei Chernik. Алексей Валентинович Чередник 15 сентябри соли 1960 дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. Чередник дастпарвари мактаби футболи бошгоҳи овозадори Помири Душанбе мебошад. Сараввал Чередник фаъолияти варзишии худро ба ҳайси дарвозабон оғоз кард, аммо баъдтар мураббӣ ӯро ба тарафи чапи хатти ҳимоя гузошт. Аз соли 1977 дар ҳайати дастаи ҷавонони Помир ва сар аз соли 1979 ба ҳайси бозингари асосии дастаи Помир Душанбе бозӣ кардааст. ӯ дар ҳайати дастаи асосии Помири овозадор то соли 1982 дар 134 бозӣ ба майдон омода 4 гол ба самар расонидааст. Дар дастаи Помир ки он замон дар Лига якуми футболи собиқ Иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ ҳунарнамоӣ мекард, Чередник дар қатори футболбозони овозадор ба монанди Манасян Вазген Игнатович, Турсунов Валерий Юлдашевич, Черевченко Геннадий Иванович, Манаников Андрей Иванович ва чанд тан аз бозингарони овозадор ки баъдан дар дастаҳои пурқуввати шӯравӣ бозӣ намуданд ҳунарнамоӣ кардааст. Он замон сармураббии дастаи Помир Ғулом Ҳайдаров Владимир Алексеевич ба ҳисоб мерафт. Дастпарвари футболи тоҷик соли 1983 ба дастаи Днепри Украина пайваст. Этого не наблюдалось. Хотя у Днепра и были сложности, связанные с адаптацией к непривычным условиям. Днепропетровцы освоились, но все-таки присущие им игры, страстной, в меру жесткой, с борьбой на всех участках поля, не показали. Наверное, только психологический настрой помог лидеру одержать победу. В этом плане Днепр, который на финише не может потерять ни одного очка, был в лучшем положении. Ведь «Зенит» далек одинаково как от группы аутсайдеров, так и от лидеров. И сегодня, думается, смотрит уже в будущее. Единственный мяч в этом матче забил Чередник, кстати, в свое время выступавший за Помир. Алексей Чередник пас аз ҳунарнамоии муҷалло дар ҳайати Днепр соли 1990 шомили дастаи Саутгемптони Англия гардид, ки дар таърих аввалин бор буд ки як бозингар аз Помир Днепр дар маҷмӯъ аз собиқи Иттиҳоди ҷамоҳири шӯравӣ дар сатҳи дивизиони пурқуввати Англия баромад мекунад. Ёдовар мешавем ки Саутгемптон моҳи ноябри соли 1989 қаҳрамони олимпӣ Алексей Чередникро аз Днепр ба маблағи 60 000 фунт харида буд, аммо бо сабабҳои номаълум ӯро муаррифӣ накард. дар охири моҳи марти ҳамон сол ба Чередник муяссар шуд ки дар варзишгоҳи афсонавии шаҳри Лондон Энфилд дар охири бозӣ бо Ливерпул дебют кунад. қобили қайд аст ки дар мавсими солҳои 1989-1990 Ливерпул қаҳрамони Англия шуд, ки он қаҳрамонӣ то омадани клуб ба Англия охирин барои Ливерпул буд. дар он мавсим Саутгемптон зинаи ҳафтумро ихтиёр кард. Алексей Чередник то соли 1993 дар дастаи Саутгемптон боқӣ монд. баъдан Чередник дар дастаҳои Черноморес, Металлург ва Квирбаси Украина бозӣ карда дар соли 1996 ба корномаи касбии худ нуқта мегузорад. Дастпарвари футболи тоҷик қаҳрамон ва барандаи ҷоми шӯравӣ гардида, ҳамзамон дар солҳои 1986 ва 1989 ҷоми Федератсияи футболи Иттиҳоди шӯравиро низ тори сар бардоштааст. устоди варзиши шӯравӣ устоди шоистаи варзиши шӯравӣ мебошад. ӯ шаҳрвандии Украинаро дорад ва аз моҳи декабри соли 2001 ҳамчун мураббии селексионери бошгоҳи овозадори Украина Шахтёри Донецк фаъолият мекунад. Бронза и серебро, и россыпи золотые, победы и новые